мактаби аркон ба фаъолият оғоз кард. Дар чорабини ифтитоҳи раиси шаҳри Хуҷанд Маъруф Муҳаммадзода ва дигар аз фаъолони шаҳр иштирок доштанд. Муассисаи таълимӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Умеда Гадойбоева бунёд гардид. Раиси шаҳри Хуҷанд Маъруф Муҳаммадзода суханронӣ намуда таъкид дошт, ки бунёди мактаб барои рушди соҳаи маориф ва баландбардоштани сатҳу сифати таълим заминаи мусоид мегузорад. зиёд шудани мактабҳои хусусӣ имконияти интихобро барои падару модарон муҳайё сохта, барои хонандагони мактаб рақобати солимро фароҳам меорад. соҳибкорон барои бунёди муассисаҳои маориф дастгирии ҳамаҷонибе ёфта истодаанд. من باوری کامل دارم که خلق کننده های این مکتب در آینده در دانشکده‌های عالی تمام جهان تحصیل کرده، همچنین یک متخصصان خوب برگشته به وطن عزیز خود و ملت عزیز خود خدمت میکنند و تاجیکستان عزیز ما باز هم آبادتر و زیباتر میگردد. من برای هر یک شما در عرفه عید جشن استقلالیت دولتی اسرائیل از نام خدا و از آن مقامات اجرایی کننده دولتی شهر خوجند تمام خوشی‌های دنیا را تمنا می‌کنم. خدا کند که سال آینده استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را 30 سالگی استقلالیت دولتی را سرجمانه با روح و تازه استقبال کنیم، جشن گیریم، از این بیماری‌ها خلاص شویم. умеда Гадойбоева баён намуд, ҳар нафаре ки ҳисси ватандӯстиву меҳанпарастӣ дорад, дар ободии ватани хеш саҳми худро мегузорад. аз ин рӯ барои рушди соҳаи маориф ва бо маърифат шудани насли имрӯз ин боргоҳи илмро бунёд кард. дар оянда низ нақшаҳои зиёдро дар ин самт таҳризӣ кардааст. пешвои миллати мо дар баромадҳои худ таъкид менамоям ки ҳар шахсе ки нангу номус дорад, худро соҳибватан ва фарзанди миллат мешуморад, барои сохтани иморати бунёди корхонае ва обод кардани макони саҳми худро гузорад. ва мо ҳамчун гурӯҳи аркон тасмим гирифтем ки мактаби замонавии навро тасмим кунем ки барои 250 нафар хонанда обод намоем. дар мактаби хусусии аркон хонандагони синфҳои якум дуюм дар асоси аккредитатсияи Кембридж таҳсил мекунанд. айни замон ба ин мактаб 107 нафар хонандагон қабул шудаанд. 5 синфхона барои синфҳои якум ва 2 синфхона барои синфҳои дуюм пешбинӣ шудааст. таҳсил дар асоси стандарти байналмилалӣ гузаронида мешавад. барои омӯзгорони муассиса гузарондани семинарҳо дар сатҳи байналмилалӣ дар нақш аст. яъне муаллимони инҷо минбаъд аз таҷрибаи омӯзгорони кишварҳои хориҷӣ истифода мебаранд. Это индивидуальный подход к каждому ребенку, развитие его навыков, раскрытие потенциала ребенка и воспитание успешной, целеустремленной личности. Более 12 классов, потому что емкость школы фактически рассчитана на 14 классов, и максимум количество человек в классе составляет 20. падару модарон ва хонандагон бо рӯҳии болида ба мактаб омада умед ба ояндаи нек доранд. онҳо гуфтанд ки синфи ибтидоии ин остонаи омӯзиш ва илму маърифат буда дар мавриди интихоби дуруст кӯдак муваффақ мегардад. онҳо ба савияи донишу маҳорат ва малакаи баланди касбии омӯзгорони мактаби аркон бовар доранд. невраҳомои мо ҳамин мактаб овардем ки дониши навгифта оянда ба халқу ватани худаш хизматҳои шоиста кунад. бо мисол дигар комёбиҳои даст оварда ин изофа мисол дигар давлатҳо рафта бо дониши малакаҳои бисёри хуб хонда фоидаш расад ҳамин халқи мо. ҳар як хонанда дар асоси суҳбат ва муайян намудани қобилияти донишомӯзӣ ба мактаби аркон қабул шудааст. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.